салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако, навори имрӯза ҳаст анами намуд куртаҳои араб гул. духтарако, иёра чӣ хоха чӣ мепӯшад духтаро, аҷоибот качества ина расветгош нархиш духтарако 2000 сомонӣ, нархи як донаша духтаро. бо касе ҳамн донара мегире я чи арзон мекунем. ватсап дар рӯи экран марҳамат карда нависен, касе доставка мехоҳад. сурат напурсен, хоҳиш мекунам духтаро, дар видео чизе ки ҳаста ҳамира равон мекунем. фақат и боро доставка катия духтаро. неша бинен чӣ хел фасонай. духтарако, байни араб гуло ҳастай. инами чизе ки ҳозир амҷада диден, полни болошам ҳами чизе 3 метри пурай духтаро. нархи ирам ҳамчунин 3000 сомонияй. диден ина 4-5 та ранг дорад. сабзи баланди талха, бардови кабут, сабзи салативи сирх. якташа нехе нишонтимтона. ирам ҳамчунин 3 метриш 2000 сомонӣ духтаро. ҳама ручной работа духтаро. диден ҳамаами ручной работа. насиб бо борои нав наздикида мешавад. навор мекунем. байни расветкаша нишонтим бо духтаро. ина фиолетовиш болош однотоновый, инаш малина болош однотоновый. сирхаш ин сирхшам ҳастай духтаро. нигоҳ кунем. одаме ки пара нағз мебинам барои ҳамна ина ручной работа духтаро. инҷа дизайни дигаршаи бо духтарако, байни материалҳои ҳарир омадагиай. нигоҳ кунед и аҷоибот качествай. бисёр одамо дар шифон анами сангакор омадаген. ҳам материала шикоф мекунад духтаро, ҳам мерушона духтарако. беҳад безе мекунад. и ручной работа духтаро. материалаш 1500 сомон. нархи як донаша обтоби гирем бо арзон мекунам. корои дасти духтарако. суроға духтаро, бозори корвон, ряди материал бозор духтаро. материалҳои фасонӣ мешавад. якум қатора духтарако, магазини 110. бо чизера нафаҳмдед, дар ами ватсап нависед, фақат ватсап кор мекунад духтаро. ватсап қати фақат кор мекунад. маълумоти бештара ай ватсап мегиред. дар инҷа духтарако вибр беҳад калона. ҳар як чизи ёра дона дона нишон дода наметонем. касе духтаро хушрӯ харидори аниқай бад бинависен. хоҳиш мекунем духтаро, савдогар вақти холӣ надорад духтарако. баъд духтарако, ниёрози арзон кардагиян материалҳое ки 1500 я бора пай динозам бира ҳуҷ мекунем. 1500 сомон бад ҳозир иҷода нигоҳ кунед. ҳамаш ручной работа духтаро. ина ячане кушода нишон метиҳам. кушода нишон метиҳам. нигоҳ кунед. и киртаи арабгоя духтаро. и қариб чанд расветка дорад. хоб озам ям 650 я пай диноз. ҳамаша 650 ина духтаро. ҳама 650 сомон. ина до мадин шабинет ана я пада. ана деҷа мароз расветка куша нишон метиҳам. ина расветкош духтаро. ҳамаш ручной работа духтаро. кабути электрик, малина, сиёҳ, бежеви, бирӯзача мешад. кабути осмонӣ, сафед духтаро. бо ина расветкоша бинед духтаро. ина ҳам диден 650 сомон скидкаи калон кардагем духтаро. ина меёра имина. хулас гуфтам даҷа вибр калонай. хоҳиш мекунем ватсап да нависен. доставка доранд. касе хоҳиши харидори аниқа духтаро ҳамо бинависен. ай видео вибр карда скриншот карда дар ватсапшон партоем.